ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуи Раштон замин. Дурасташ мо тоҷикем, аммо қарор дорем дар ноҳияи Рашт ва Ғарм, агар кадмет бифаҳмед. Дар шаҳр чӣ мегӯянд, деҳаи шаҳри Сабз ё ки пеш қишлоқи качамандӣ мекунанд. Дар ҳамин ҷа бародари азиз, як бародари мо магазини калон кушодай, купонаш беҳисобай, яъне ки саршумори ҳамун чиптояи шуморо баъди харид метиҳанд бешумор аст. боз имо шуморо мефаҳмонам чӣ хел. дӯстони азиз, нигаҳ кунед, шумо да 1000 сомонӣ аз ҳамин мағозаи шаҳри Сабз харид мекунед. бародаро, 1000 сомония шарт нест ки як бора харид кунед. 200 сум, 100 сум, 20 сум, 50 сум дар давоми як моҳ ҳам агар харид кардӣ, фақат чекота сохранӣ мекунӣ. Чекотат мегирӣ, ҳамин 1000 сомон шид, ҳамун чекот миёд дар ин пешони магазин. Чӣ мезанӣ? Мегӯ купона биёр. Купона ки оварда медонӣ чӣ кор мекунӣ? Рафтем нишон медиҳӣ. Хуб дӯстони азиз, нигаҳ кунед. Шумо харид ки карде, ҳамига 199 та тӯҳфа. Тӯҳфаҳо чӣ ҳастанд? Холодильник, стиральная машина, iPhone 17 Pro Max ва аз ҳама шоҳҷоиза ин Lexus-и мақсад чанд миллиона, агар дурусттарш рақамҳо дар рӯи экран иҷа иштирок мекунанд. Мақсад гурӯҳи лаҳзаҳои Гора, акай Ҷамшед, акай Ҳоҷи Насриддин, акай Гулбибӣ ва ҳамин чӣ кор мекунанд? Бозира мегузаронанд. Далши тамошо мекунед. Бачаҳои азиз, чӣ хеле ки гуфтем, ҳамин як бора 1000 сомонда харид кардан шарт нест. Просто дар давоми як моҳ, дар давоми 10 рӯз, 5 рӯз 200 сум, 300 сум, 700 сум, 400 сум харид карда ҳамин 1000 сум кишид, шумо соҳиби ҳамин купон мешавед ва соҳиби ҳамин аввал парвардгор иштирокчии ҳамин мусобиқаи ҳалол, яъне конкурсе ки Lexus-и мақсад бадвойма барои бачаҳои Ғарм, яъне ки шаҳри Сабз дурусттараш бозӣ карда мешавад. Муҳим нест аз гиҷои Тоҷикистони, аз Ғарм, аз тарафи Ҷафри, ай тарафи Ноободи, ай тарафи Кадараву Ноудуна ки метонӣ биёй харид кунӣ. Ай Камаро, ина амак ай Камаро омада, ай қишлоқи Сорбуғ ҳамина харид кардан соҳиби ҳамин купон мешавад. Иншоалло дар ҳамин бозӣ иштирок мекунад. ҳамин Lexus-и чанд миллионара иншоалло насиб мешавад. Ба ҳамин хотир ин бародар чанд қаҷам кард? Сем чек соҳиби купон шуд. Ин бародар шуморо Аллоҳ муваффақ кунад. Ҳар касе ки мо иштирок кардем, гуфтем Аллоҳ муваффақ кунад, соҳиби ҳамин мошин шавед. Хуб дӯстон, бо тамошо мекунем далш. Да чанд сум харид кардӣ? 2000. Чанд купон додан? 2 Я купон ки чӣ хел бозӣ мекардам ба? Чӣ хел фаҳмондани дурустараш? Ин намедонам бача. Да чанд сум? 10000 сум. Иштирокчӣ ҳам бозӣ шид як рӯз. Иншоаллоҳ. Худованд акам мошин насиб бикун бобӣ. дӯстон азиз, фаромӯш накунед, илтимос миёед да 20 сум харид мекунед, я баттарӣ мехаред, я роған мехаред, чекотуна гум накунед. ҳамин магазини шаҳри Сабз харид кардед. ҳамин чекои шумо 1000 сум шида, мегӯ акаҷон я дар пешониш мечиқем, мегӯна 1000 сум да ай магазин харид кардам, купона биёр. Купона мегири, бо рӯзи мусобиқара иншоалло шуморо мегим. Далши видеоро гӯш кунед, ман чӣ гуфта истодам. Хуб дӯстони азиз, нигаҳ кунед, вақте шумо 1000 сомонӣ дар муддати 1 моҳ, 2 моҳ харид мекунед, 20 сум, 30 сум, 100 сум, 50 сум, ҳамин чеки шумо ба 1000 сомонӣ шид, соҳиби ҳамин купон мешавед. Хуб дӯстон, ҳамин шумо гирифтед, дар ҳамин бозии мо иштирок мекунед. Иншоалло соҳиби шоҳҷоиза, холодильник, стиральная машина, iPhone 17 Pro Max, ба ҳамин хотир миёед карточка мехаред, қанди қанфил мехаред, аз ҳамин ҷа соҳиби шоҳҷоиза мешавад. Ба ҳамин хотир илтимос навора паҳн кунед. Муҳим нест аз гиҷои ноҳияи Рашти, аз гиҷои Тоҷикистони, аз гиҷои мақсад ҷамоати Нусратулмақсуми, иҷа шаҳри Сабз чӣ мегӯям, пешта качамандӣ ном дошт. Ба ҳамин хотир бародаро биёед харидорӣ кунед ва аз ҳамин тӯҳфаҳо шуморо баҳраманд шавед ва соҳиби шоҳҷоизаи чӣ мегӯям бо ҳашамат шавед. Аллоҳ нигаҳбон, раҳмат барои дастгириту видеоро паҳн кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.